ин видеои навбатиро оғоз мекунем бо суханони қариб ки тамоми ҷавонони дунё доштани мошинро дӯст медоранд. ман дар назар дорам ҳам писарон ҳам духтарон, хай духтарон бисёртар, ва ҳатто чунин мешавад ки бисёриҳо барои мошини хуб харидан кӯшишҳои зиёдро дар зиндагӣ ба харҷ медиҳанд. агар ин дуруст бошад, пас назар мекунем ба мошинҳои қиматтарини дунё. шумо мода ҳастед? пас рафтем. Vision Mercedes Maybach 6 кабриолет. Тобистони соли гузашта дизайнери ширкати Mercedes барои харидорони худ ин намуди мошинро пешниҳод кард ки асоси харидорӣ ва баҳси байни талабгорони он шуд. Хусусияти ин мошин дар он аст ки он бо қувваи барқ ҳаракат мекунад ва ба хотири ин нархи он $500,000 амрикоиро ташкил медиҳад. Ин мошинро бо алюмини махсус истеҳсол карда суръати ҳаракати он дар роҳ 250 км/соатро дар бар мегирад. Ширкати Mercedes ин мошини худро яке аз беҳтаринҳо ҳисоб мекунад. Maybach 6 кабриолет датчикҳои биометрӣ дорад ки ҳолати ронандаро ҳамавақт назорат мекунад. ҳангоми бад шудани ҳолати ронанда ё ин ки мусофир, мошин автоматӣ аз кор баромада дигар ҳаракат намекунад. Rolls-Royce Lumery Ride ҳастанд чунин намуди мошинҳое ки аз нигоҳи онҳо ҳеҷ шашми серӣ намеёбӣ. Масалан, мисли ана ҳамин мошин. Ин намуди мошинҳо барои шахсони сарватманд алоҳида бо дархости худи онҳо истеҳсол карда мешавад. Дар ҷаҳон ин намуди мошин, дӯстон диққат, ҳамагӣ 55 дона истеҳсол карда шудааст. Тамом. Ин ҳам бо дархости шахсони сарватманд. ҳангоми истеҳсолкунии чунин намуди мошин бо он қариб ки 30 нафар кор мекунанд. ҳар як қисми онро алоҳида мутахассисон дида мебароянд ва барои ба роҳ онро равон кардан аз 75 тести махсус ин мошинро мегузаронанд ки ҳангоми ёфтани ягон хатогӣ фурӯши онро манъ мекунанд. нархи чунин мошин $650,000 амрикоиро дар бар мегирад. Mercedes Maybach S-Class S600 дар назди шумо намуди мошинест ки ҳар як қисми он барои он сохта шудааст ки ронанда ва мусофир худро бороҳат ва бехатар дар роҳ ҳис кунанд. хусусияти асосии ин мошин дар он аст ки мусофир ҳангоми ҳаракат роҳро ҳис намекунад, ҳар чӣ қадаре ки суръати мошин баланд набошад. дар даруни мошин тамоми шароитҳо муайё карда шудааст, чӣ аз намуди материали замонавӣ ва чӣ аз намуди хӯрокворӣ ва нӯшокӣ. дар даруни мошин креслаҳои масеҳӣ ҷо карда шудааст ки ин хастагии мусофирро ҳангоми ҳаракат хуб мегирад. нархи чунин Mercedes Maybach $400,000 амрикоиро дар бар мегирад. суръати ҳаракати ин мошин баробар аст ба қуввати 850 аспи кӯҳӣ. Audi A8 L 2018 ширкати Audi ин намуди мошини худро бо технологияи махсус пешбинӣ кардааст. чӣ хеле ки истеҳсолкунандагони Audi мегӯянд барои онҳо бехатарии инсоният дар ҷои аввал аст. пеш аз ҳама, ҳангоми ворид шудан ба даруни ин мошин васегии он тез ба чашм мерасад. тамоми даруни мошин бо дизайни хуби баландсифат оро дода шудааст. ғайр аз ин, технологияи муосире ки дар ин мошин ҷо карда шудааст аз тамоми ҳолатҳои хатарноки роҳ мусофир ва ронандаро хабардор мекунанд. нархи чунин автомобил оғоз мешавад аз $100,000 амрикоӣ.
дӯстон, ман фикр мекунам агар шумо дар зиндагӣ орзу ва мақсади дуруст барои ба даст овардани ҳамин мошинҳо кунед, шояд ки рӯзе сари чамбара яке аз ин мошинҳои қиматтарин нишаста бо суръати баланд ба ҳаракати роҳ мебароед. бе мақсаду орзу зиндагӣ дар ин дунё маъно надорад. ба ҳар ҳол, агар шумо аллакай соҳиби яке аз ин мошинҳо ҳастед, сафаратон бехатар. ман бошад дар ин ҷо бо шумо хайру хушнам мекунам. фақат мегӯям то дидор.